ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. диққат, 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати шифофармо то охири моҳи рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони пешнаи вазни ним вазнин UFC Алекс Перейра гуфт ки ба муҳориба зидди Магомед Анкалаев бо осеб баромад. ма корҳои кардаи Анкалаевро беқадр карданӣ нестум. бисёри одамон чунин рафтор мекунанд, лекин ма аз он одамон нестум. ҳама проблема дорад ва ма боварӣ дорам ки ӯ низ проблема дошт. бале, дасти ма осеб дошт, аммо ҳозир ҳамааш хуб аст. лекин ин осеб дар ҳақиқат дар вақти муҳориба нақш бозид. аммо ма чизро барои баҳона кофтан истифода бурданӣ нестум. лаҳзаи ман меояд ва вақте ки ма боз камарбандро соҳиб мешам, ана ҳамон вақт ма ҳамаи чизро мегум. бале, ма фикр кардам ки аз муҳориба даст кашум. ин аз ҳама лагери тамринӣ вазнин буд, чунки ма бо осеб тамрин кардум, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Перейра, Анкалаев ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. ма баъди охирон муҳорибаи худ ҳамагӣ 4 ҳафта тамрин карда будум ва намояндагони UFC ин чизро медонистанд. аз ҳамин сабаб ин шанси беҳтарини ӯ буд. ӯ аз он ғамгин аст ки ма ӯро дар назди сетка идора кардум, аммо вақте ки ма ӯро қариб ки ба нокаут равон мекардум, ғам намехӯрад. ягон кас дар ҷаҳон фикр намекунад ки ту ғолиб шудаӣ. муҳорибаи навбатӣ нокаут дар давоми 3 раунд мешавад, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, баъди якум муҳориба байни онҳо ҳолу ҳам муноқиша аст ва фикр мекунам ки реванши онҳо хеле шавқовар хоҳад шуд. чемпиони пешнаи вазни ним сабук UFC Илия Топурия эълон карда гуфт ки Ислам Махачев ва Чарлз Оливера аз ӯ метарсанд. ма барои муҳориба зидди Ислам Махачев омода шуда истодаам. ҳамаи тайёриҳои ман барои Ислам Махачев ва Чарлз Оливера аст, чунки ба ғайр аз онҳо ма барои худ дигар рақиб намебинам. дар сари ман танҳо ҳамин ду ном аст, лекин ягон тай аз онҳо барои ҷанг бо ман розигии худро додагӣ нестанд. аввал онҳо эълонҳои калон мекунанд ки чемпион бояд ки бо ҳама ҷангад, касеро ки зидди ӯ монанд чемпион бояд ки розӣ шавад, лекин баъдан мегӯянд ки ма бо ӯ ҷангидан намехоҳам, чунки ӯ майдача аст. хуб, ана ма вазни худро иваз кардам ва акнун ма дар вазни шумоюм ва ма майдаҳак нестам. баъд аз ин онҳо дарҳол баҳона кофтанд ки ғалабаҳои ман кам аст. ин нишони тарс аст. мо ҳамамон ин чизро медонем, аммо ин кори бад нест. дар ҷои онҳо ман низ метарсидум, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, акнун фаҳмида мешавад ки агар ба Ислам Махачев дигар рақиб диҳанд, пас рақиби Топурия дар вазни сабук Чарлз Оливера мешавад, чунки чӣ гуна ки мебинем Илия барои ҷанг бо Оливера ва Ислам омода шуда истодааст. ба фикри худи шумо дӯстон, Топурия Оливераро ман карда метавонад ё ин ки Оливера ӯро шикаст медиҳад? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. ҷангори бебохти вазни миёнаи UFC бо Никал боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди Ҳамза Чимаев муҳорибаи хеле калон ва муҳим мешавад. фикр мекунам ки дар зарбазанӣ мо бо Ҳамза тақрибан баробарем. аён аст ки Ҳамза дар гӯштин бартарӣ хеле калон дорад. ҳозир чунин гӯштингириҳои сахтро вохӯрдан хеле душвор аст. Дрикус Дуплеси зидди Ҳамза тамоман шанс надорад. ба назари ман воқеатан танҳо 2 нафар дар ин намуди варзиш чунин гӯштини сахт доранд, ман ва Ҳамзат, гуфтааст Никал. хотиррасон мекунам ки бо Никал дар вазни миёна баромад мекунад ва аз якум рӯзи омаданаш ба UFC ба Ҳамза Чимаев визов додааст ва то ҳол зидди Чимаев муҳориба мехоҳад. айни замон рекорди бо Никал 7-0 аст ва рӯзи 3 май дар турнири UFC Fight Night ӯро муҳориба зидди чемпиони пешнаи ВАН FC Ренье Деридер интизор аст ва бояд қайд кард ки ҳар дуи ин ҷангварон гӯштини хеле сахт доранд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.